Салому алейкум ба ҳама дӯсту бардоро, хушомадем ба канали Азам блог ва боз як видеоролики даҳшатовари дигар баҳри шумо. Марҳамат дӯстон, тамошо кунед. ин видеоро аз камераи як хона аз штати Нью-Ганс гирифтаанд. ин соҳибхона мегӯяд, ки ман дар шабӣ хостам ки обе нӯшам ва ҳамон лаҳза чашми ман ба камера афтод ва ман дидам, ки дар ҳавлии ман чизе ба сӯи хонаи ман омада истодааст ва ман дар аввал хаёл кардам, ки ин ягон бехона асту мехоҳад дар хонаи ман ҷой гирад. Аммо баъд аз якчанд лаҳза ин чиз нопадид шуд ва ин соҳибхона ин камераро якчанд маротиба ба қафо мекунаду тамошо мекунад. Аммо ин ягон намуд хоб набуд, балки ҳақиқат дошт. ин видеои хеле ҳам даҳшатнокро бошад дӯстон. Соҳибаш дар тагаш менависад, ки мо инро дар вақти моҳигирӣ доштем. ӯ худаш мегӯяд, ки ман тури моҳигириро ба даруни об партофтам ва бо рафиқонам якчанд соат пас омадем. Вақте ки мо тури моҳигириро аз даруни об гирифтем, дар даруни тури моҳигирӣ ба ҷои моҳӣ ин буд. Аммо вақте ки ӯ ин роликро ба сайтҳои интернетӣ паҳн мекунад, одамоне пайдо мешаванд, ки мегӯянд ин русалка аст ва боз одамоне ҳастанд, ки мегӯянд ин танҳо мутант аст. Аммо боз одамоне пайдо мешаванд, ки мегӯянд ин фейк аст ва барои ҳамин фикри шумо оиди ин чи аст, бародаро? Фикрои шумо оиди ин дар комментария. ин видеоро бошад дӯстон, як духтар бо дугонаҳояш ҳангоми ба сайру гашт рафтан дар ҷангал дар як хонаи кӯҳна ба навор мегирад. ин духтар худаш мегӯяд, ки ман камераи худро ногаҳон гирён кардам ва ба ин тараф ва ба он тараф медоштам, то ки ҳамаи ҷоро ба навор гирам. Аммо якчанд лаҳза пас ба камераи телефони ман як чизи хелом аҷиб тофт, ки ин ба мисли одам буд, лек маълум аст, ки ин одам на, балки рӯҳ аст. ва аз ҳама аҷоибияш дар он аст, ки ин чиз як нопадид мешуд ва як худашро намоён мекард ва ин духтар ин ҳолатро ба дугонаҳояш нақл мекунад ва ҳамаи онҳо ӯро девона гуфта ба ҳолаш механданд. агар ин сабти навор намешуд, мумкин буд, ки он духтарро ба девонахона ё ин ки психиатр баранд. ин видеои хелом аҷибро бошад дӯстон. Як турист дар Испания ба навор гирифтааст. чӣ хеле ки мо дида истодем дӯстон, як чизи хелом аҷиб ба мисли карабинҳо дар ин ҷо метобад. аммо аниқашро ҳеҷ кас намедонад, ки ин чӣ аст ва аз ҳама аҷоибияш дар он аст дӯстон, ки ин чиз давоми якчанд дақиқа меистоду ва баъдан ба осмон меравад. худи ҳамин одаме, ки ин роликро ба навор гирифтааст, худаш бо дилпурии зиёд мегӯяд, ки ин дар ҳақиқат карабли инопланетиянҳо буд. ва ба гуфти шумо дӯстон чӣ? ва дар бораи ин видео дӯстон, ман ягон чиз гуфта наметавонам. чӣ хеле ки мо дида истодем, дар осмон як чизе аст, намедонам ба чӣ монанд гӯем, лекин аз худаш рӯшноӣ медиҳад ва дар давоми чанд лаҳза худашро ба чанд намуд чиз табдил медиҳад. як ба мисли одам мешавад ва як ба мисли дигар чиз. лек комментаторҳо мегӯянд, ки ин фаришта аст ва боз баъзеаш мегӯяд, ки ин инопланетиян аст. лек ба фикри шумо дӯстон чӣ? ин видеоро бошад дӯстон, як шикорчӣ ба сайтҳои интернетӣ паҳн кардааст. ба гуфти худаш гӯё ӯ худаш бо daстони худаш ин чизро аз ҷангал шикор карда бошад. лек дӯстон, агар мо бо диққат нигоҳ кунем, ин як монандӣ ба инсонро мекунад, лек пойҳояш ба мисли пойҳои мурғ буд ва агар ба рӯяш аҳамият диҳем, рӯи ӯ бисёртар ба маймун монандӣ дорад. ва
бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.